ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод, ки шоми 6 январ бар асари ба мошини Opel Zafira бархӯрдани мошини боркаши Mercedes ронанда ва се мусофири мошини сабукрав дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. наҷотбахшони воҳиди зудамали раёсати ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Суғд барои берун кашидани ҷасадҳо бо таҷҳизоти гидравликӣ дарҳо ва пояҳои кузови мошинро бурида сипас боми Opelро суруғ карданд. бино ба ин манбаъ шоми 6 январ тақрибан соати 17:03 раҳгузарон ба қисмати навбатдории Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар бораи садамаи мудҳиш дар километри 254 шоҳрои Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ дар даромадгоҳи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд хабар дода хостори ба ҷои ҳодиса фиристодани наҷотбахшон шуданд. мошини боркаши тамғаи Мерседес таҳти идораи сокини 26-солаи ноҳияи Рӯдакӣ ҳангоми ҳаракат аз тарафи шаҳри Истарафшан ба тарафи шаҳри Хуҷанд ба сабаби азодаи идораи воситаи нақлиёт набаромадани ронандааш ба мошини сабукрави тамғаи Opel Zafira таҳти идораи сокини 46-солаи ноҳияи Деваштич ки аз сӯи шаҳри Хуҷанд ба тарафи Истарафшан мерафт бархӯрдааст. ҳангоми садама дар мошини боркаш ронанда ва як мусофир сокини 58-солаи ноҳияи Рӯдакӣ қарор дошта дар мошини Opel ронанда бо се мусофир ҳама аз як оила сафар доштанд. дар натиҷаи садама ронанда ва се мусофири Opel дар ҷои ҳодиса ҷон бохта, ронанда ва мусофири Mercedes ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта онҳоро ба бемористони ноҳияи Спитамин интиқол доданд, гуфта мешавад дар хабар. сабабҳои садамаро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ таҳқиқ мекунанд. қаблан вазорати корҳои дохила дар бораи ду садамаи марговар дар Қободиён ва Файзобод хабар дода буд.